салом арз мекунам ба дӯстони радио Озодӣ. Шалои Гулхоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо ва ташаккур мегӯям ки дар ин субҳи барвақт моро ҳамроҳӣ мекунед. Соат ба вақти Прага расо 7 аст ва ба вақти душанбе расо 10. имрӯз рӯзи ҷумъаи муборак аст ва ҳамаи шуморо бо ин рӯз табрик мегӯям ва хулоса бо хабарҳои муҳими Тоҷикистон мехоҳам ин лаҳза шуморо ошно кунам ва шурӯъ мекунам аз он ки Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон эълон кард ки Бобоҷон Ширинови 33 сола котиби пешини додгоҳи олии иқтисодиро бо гумони куштори ҳамсари собиқаш ки Моҳира Ятимова ном дорад боздошт кардааст ва ин ҷавон тавре мо дирӯз хабар дода будем ба он гумон бармешавад ки бо зарби 11 корд ҳамсари собиқашро куштааст. Вақте мо дирӯз ин хабарро додем дар шабакаҳои иҷтимоӣ он вокинишҳои зиёдро ба бор овард ва ҳоло акнун вазорат мегӯяд ки тавонист ин гумонбарро боздошт кунад. Бояд гуфт ки Бобоҷон Ширинов писари Раҷабалӣ Ширинов собиқ муовини раиси оҷонси мубориза бо фасоди Тоҷикистон аст. худи генерал Ширинов соли 2015 аз ин мақом барканор шуд. Аммо агар ба қазияи куштор баргардем, мақомоти Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфтанд ҳодисаи куштор шаби 6 июни имсол дар ҳудуди ноҳияи Синои пойтахт рух дод ва Бобоҷон Ширинов дар пайи баҳс бо ҳамсари собиқаш ӯро 11 корд зад. Як манбаъ аз Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт ин ҷуфт 2 соли пеш аз ҳам ҷудо шуда додгоҳ тарбияи 2 кӯдакро ба мард дода буд ва хуб Бобоҷон Ширинов баъди ҳамла ба ҳамсараш аз ҷои ҳодиса фирор мекунад ва акнун бояд гуфт ки дар давоми 5 моҳи охир бар асоси иттилои худи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон беш аз 10 ҳолати куштори ҳамсарон ба дасти шавҳарони собиқ сабт шудааст ва агар гуноҳи Бобоҷон Ширинов дар куштори ҳамсари собиқаш воқеан собит шавад, ба ӯ аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Хабари дигари мо марбут ба он аст ки дар Тоҷикистон аз сокинон талаб шудааст ки садақаи фитро ба раисони маҳалла ё имомони масҷидҳо супоранд. Мақомот гуфтанд ки комиссияи махсус дар маҳаллҳо садақаи фитро ба дасти афроди камбизоат мерасонад. Як сокини вилояти Суғд ба радио Озодӣ гуфт раиси маҳалла ва чанд нафар ба хонааш омада аз ӯ хостанд ки фитри рӯзаашро ба онҳо бидиҳанд ва дар масҷид ҳам имом хатиб эълон кардааст ки аҳли деҳа бояд фитри рӯза дар моҳи рамазонро ба дасти раиси маҳалла ё масҷид супоранд. Аммо ин сокини вилояти Суғд мегӯяд ки ба шаффофияти кори комиссион шубҳа дорад ва мегӯяд ки худаш беҳтар медонад ки дар маҳалли онҳо кӣ ниёзманд аст ва ба кӣ бояд садақаи фитро бидиҳад. Дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки ин кор маҷбурӣ нест ва аз ҷумла Афшини Муқим сухангӯи кумитаи дин дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт ки ин тасмим ба хотири он гирифта шуд ки раисони маҳаллаҳо аз вазъи хонаводаҳои ниёзманд ба хубӣ огоҳ ҳастанд. Хуб ин суханони Афшини Муқим дар ҳолест ки як имомхатиби дигар аз вилояти Хатлон бидуни албатта ифшои номаш гуфт ки аз ҷамоатҳо ба онҳо аллакай рӯйхати шахсони эҳтиёҷмандро ирсол карданд ки садақаи фитро бояд ҷамъ кардаву бидиҳанд. Хуб дар Тоҷикистон ин бори аввал нест ки бархе русуми дини ҷониби мақомот танзим мешаванд. Аз ҷумла то имрӯз намозгузорӣ, маъракаҳои азо, ҷаноза ва ғайраҳо аз сӯи идораҳои давлатӣ назорат мешавад. Ва аммо фитри рӯза ё садақаи фитр албатта ин маблағе аст ки рӯзадорони миёнаҳол ва доро тибқи фармудаи дини ислом муваззафанд дар поёни моҳи рамазон ки ҳамагӣ баъд аз як ҳафта дигар ба охир мерасад барои афроди нодори ҷомеа онро пардохт кунанд ва соли равон ҳадди аққали он барои як нафар 5 сомонӣ таъин шудааст. Хуб ва рӯ меорем ба як хабари дигар дар бораи он ки хадамоти алоқаи Тоҷикистон мегӯяд сабти рақами ИМЕИ телефонҳои мобил ва ҳама гуна воситаҳои алоқаро ба ширкатҳои мобилӣ ҳатмӣ кардааст. Бо ин ҳадаф ҳатто як низоми ягона ҳам таъсис дода мешавад. Хадамоти алоқа мегӯяд ин иқдом ба хотири пешгирӣ аз дуздии мобилу айпад ва дигар таҷҳизоти барқӣ мебошад ва онҳое ки дар бораи рақами ИМЕИ маълумот надоранд бояд бигӯям ки шакли кӯтоҳшудаи ИМЕИ ин рақами байналмилалии дастгоҳи аст ки ҳар телефони мобилӣ мову шумо ки дар ҳар гӯшаву канори ҷаҳон новобаста ба наву тамғаш онро дорад ва мақомоту ширкатҳои мобилӣ тавассути ин рақам як телефони мобилиро аз телефони дигар албатта фарқ мекунанд. Дар ҳамин ҳол масъулони ширкатҳои мобилӣ ва анҷумани ширкатҳои мобилии Тоҷикистон сабти рақами ИМЕИ ва дастгоҳҳои алоқаро як маъракаи хеле пурташвиш ва пурхарҷ мегӯянд ва аз тарафи дигар мегӯянд ки ин метавонад нархи
استفاده موبیل رو گرانتر کند و یک جنبه دیگر هم اون است که در این حالت هر مقامات میتواند نفر دلخواهش رو در زیر ضربین قرار بگیرد. و یک خبر دیگر هم هست که وزارت کارهای داخلی تاجیکستان میگوید هر کسی که از خارجه پشیمان برگشت عفو می شود. در واکنش به نواری نشر شده درباره به تاجیکستان دعوت شدن یک عضو سازمان ممنوع گروه 24 از جانب مقامات وزارت امور داخلی، این نهاد میگوید واقعا چنین صحبت ها با اعضای سازمان های ممنوع برپا می شود، شامل است البته. و روز 7 ایون وبسایت گروه 24 نوار ویدیویی را نشر کرد که در آن دو کارمند وزارت کارهای داخلی از یک عضو این سازمان خواهش بازگشت به وطن را میکنند و در نوار از جمله صحبت شاروخ سیدزاده سرداری ریاست گفتگوی جنایی وزارت کارهای داخلی با یک جوان تاجیک ثبت شده است که او ضمانت میدهد اگر این جوان واقعا پشیمان شده به وطن برگردد او از پیگرد قانونی آزاد می شود. خلاصه این نوار الکی در شبکه‌های اجتماعی هست و شما میتونید این نوار خودتون ببینید و بینندگان عزیز ما خواهش میکنند که ما برای آنها رقم خود را بگوییم تا آنها بتوانند نوارهای خودشان را بر رادیوی آزادی ارسال کنند. خوب این خیلی آسان است، شما میتونید هر نواری که برداشتید آن را طریق رقم وایبر، ایمو و واتساپ رادیو آزادی به ما ارسال کنید. شما اگر با رادیو آزادی وارد شوید در اونجا رقم واتساپ و دیگر شبکه‌های اجتماعی ما نوشته شده است، این است 420 724 053 959. یک بار تکرار میکنم 420 724 053 959. تنها در خاطر داشته باشید که ما تنها نوارهای را مورد نظر قرار میگیریم که اگر شما این عکس و نوارها رو خودتون به واسطه نوار برداری کرده باشید. خلاصه با امید همکاری بیشتر من شما رو بعد از 3 ساعت دیگر در معرفی سرخط خبرهای مهم تاجیکستان و جهان منتظر هستم.